ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд соат пеш дар Амрико пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 281 баргузор гардид ва дар ин навор мо барои шумо ҷойҳои асосии ин пресс-конференсияро омода кардем. Барои дастгирии канали мо лайк розер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. аз дидани шумо шудем. ки якум савол дорад. ман аз Исраил Адесани оғоз кардан мехоҳам. Исраил барои ман шавқовар аст. ту доимо оиди энергия гап мезанӣ. гӯй ки оё фарқият ҳаст вақте ки ту ҳозир ҳамчун чемпион дар ин майдон меҷангӣ аз муҳорибаҳое ки ту дар ин ҷо ҳамчун ситораи нав меҷангидӣ. бале, дар Madison Square Garden ҷангидан хеле хуб аст. дафъаи гузашта ман гуфта будам ки ин танҳо сайру гашт дар Гарден аст. аммо ин дафъа ман танҳо нестам. бо ман тамоми дастаи ман аст. дар ин ҷо Дэн Хукер, Бред Ридл, Карлос Эрберг ва тамоми дастаи мо омадагӣ аст. барои ҳамин бале, фарқият ҳаст. фарқият хеле калон. он муҳориба 4 сол пеш буд. акнун мо бачаҳои калонем. Алекс, ту карьера хеле хуб доштӣ. ту дар кикбоксинг дар 2 вазн чемпион будӣ. дар карьераи ту ин муҳориба кадом ҷойро ишғол мекунад? ба ҳама салом. ин барои ман муҳорибаи хеле муҳим аст. ман барои ин чиз тайёрам. ман тамринҳои вазнин гузарондам. лагери хуб доштам ва Адесани чизе ки хоҳа оиди ман гуфтан мегирад. аммо ин нокаут барои ӯ ҳарчи талхтар мешавад. ту гуфтӣ ки дар ин муҳориба барои ту ягон чизи шахсӣ нест. Исраил мегӯяд ки ин гуна нест. ҳозир вақте ки шумо қариб рӯбарӯ истодаен, ту 100% боварӣ дорӣ ки ин муҳориба барои ту ягон чизи шахсӣ нест. бале, чунки ин ҷанг дар ММА мегузарад, ин кикбоксинг нест. дар он ҷо мо 2 муҳориба гузарондем ва ман аллакай онҳоро фаромӯш кардагиам ва умедворам ки ӯ ҳам, чунки ман ба ин ҷанг зидди ӯ гӯё ки бори аввал мебарам. савол ба Дэн Хукер. Дэн, ту бо ҷангварони машҳур ҷангидаӣ ки 2 тои аз онҳо дар ин саҳна қарор доранд. ту рақиби дар пеш истодаи худро аз рақибони пешинаи худ чӣ гуна баҳо медиҳӣ? ӯ ҷангвари хуб ва хатарнок аст. аммо мо имконият дорем ки ин лаҳзаро аз ҳама лаҳзаи калонтарин дар таърихи кишварамон кунем. ман ин чизро хеле ҷиддӣ қабул мекунам. савол ба Фрэнки Эдгар. ин охирон муҳорибаи ту мешавад ва албатта ки охирон пресс-конференсияи ту дар UFC аст ва гӯй ки ту ба мухлисон ягон чиз гуфтан мехоҳӣ. шумо бачаҳо ин таҷрибаи маро боз ҳам хубтар мекунед. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. боз як муҳорибаи дигар. савол ба Майкл Чендлер. дафъаи гузашта дар ин майдон шумо бо Ҷастин Гейҷ муҳорибаи сол гузарондем. барои ҳамаи одамон ин муҳорибаро бесаброна интизоранд. гӯй ки чӣ бояд кард ки боз чунин муҳориба шавад ва аз он ту ғолиб бароӣ? ман фикр мекунам ки ягон интизорӣ аз интизориҳое ки ман барои худ месозам баландтар нест. ман аллакай 22 сол мешавад ки ба ин кор машғулам. соли гузашта рӯзи 6 ноябр дар Madison Square Garden мо ҷанги солро нишон додем. фикр мекунам ки ман набояд ягон чизро ба ягон кас исбот кунам. ман ба он ҷо барои ҷанги шом ташкил кардан намебарам. ман барои ғолиб шудан мебарам ва соли 2023 соҳиби камарбанд шудан мехоҳам. ман рақиби хеле сахт дар симои Дастин Порье дорам. ин аз ҳама майдони бузург дар ҷаҳон аст ва ман бесаброна интизорам. Нью-Йорк, ташаккур барои пешвози гарм. Дастин, мо бо ту суҳбат карда будем ва ту гуфтӣ ки шояд Майкл мегӯяд ки ҷанги ҳақиқӣ ташкил кардан мехоҳад, аммо дар ҳақиқат ӯ ин чизро намехоҳад ва ҳозир бо ин ҷавоби худ ӯ ин чизро тасдиқ кард. рӯзи якшанбе мефаҳмем. ман ба он ҷо мағз барои ҳамин мебарам. шумо садама мехоҳед, ман ин корро мекунам. ман ба он ҷо барои ӯро фавран шикаст додан мебарам. Алекс, бисёриҳо мегӯянд ки ту сазовор несте ки дар ин саҳна бошӣ, дар Madison Square Garden, дар муҳорибаи асосии турнир, баъди 3 муҳорибаи худ дар UFC. ту ба ин одамон чӣ гуфта метавонӣ ва ту чӣ гуна рӯзи якшанбе исбот мекунӣ ки онҳо иштибоҳ мекунанд? бале, ин рост аст.
бисёри одамон мегӯянд ки ман сазовори чунин имконият нестам, ҳамчунин Адесаня, аммо аз аввал ӯ тамоман дигар суханҳо мегуфт. Ӯ мегуфт ки ҳамин ки ман ба UFC биём, ӯ тайёр аст ки бо ман муҳориба гузаронад. Аммо вақте ки ӯ дид ки ман ғолиб шуда истодам, дарҳол суханҳои худро дигар кард ва ӯ мегӯяд ки ман сазовор нестам. Фикр мекунам ки ман дар сари ӯ ҷой гирифтагиам ва ӯ рӯҳан омода нест. Майкл Дастин: ма охирон пулҳои худро мондам, ки ҷанги шумо то қарори доварон намеравад, ки ба нокаут меравад ҷавоб диҳем. ма ба он ҷо барои ӯро фавран шикаст додан мебарам. Рӯзи якшанбе мебинем, аммо ма барои ин чиз ҳамаи қувваи худро медиҳам. ма чунин ҷавоб медиҳам. Ма аз номи худам ва Пария ҷавоб медиҳам. Мо доимо барои финиш мебароем. Мо якдигарро хуб медонем. Мо медонем ки мо кием. Вақте ки ба октагон мебароем, барои ҳамин рӯзи якшанбе мо ин корро мекунем. Ин муҳорибаи асосии турнир аст. Савол ба ту, Исраил. аз зали шумо сити кикбоксинг одамони хеле зиёд омадаанд. Гӯй ки ин чиз ба ту рӯҳан қувваи иловагӣ медиҳад ки шумо чунин дастгирии калон дорем. бале, нигоҳ кун. ма, Ден, Бред ва Карлос меҷангем. Аз пушти мо дастаи мост. Аз пушти онҳо боша кишвари мост. барои ҳамин хубтараш бо ин чиз бозӣ накунем. ин кори хуб нест. дар октагон ту танҳо мемонӣ. бале, дар он ҷо танҳо мо ту мемонем. ғам нахӯр, аммо онҳо рӯҳан бо ман мемонанд. бовар кун, туро низ ягон кас кӯмак намекунад. ягон кас наҷот намедиҳад. охирон суханҳоро бигзор ки ӯ гӯяд. чизе ки хоҳад бигзор ки гӯяд. аммо бовар кун, туро низ ягон кас наҷот намедиҳад, вақте ки ту дар он ҷо бо ман мемонӣ. эй, Адесаня, дар саволи ман ҷавоб деҳ. ту дар ҳақиқат дар ин ҷо будан мехоҳӣ? ман дар ин ҷоям ку. ман дар ин ҷоям. Исраил ва Алекс, шуморо ҳама ҳамчун зарбазанҳои хуб мешиносанд. барои ман шавқовар аст ки оё шумо дар ин муҳориба гӯштинг мегиред ё не? бале, ман бо ӯ гӯштинг мегирам, вақте ки ман бо зарбаи худ ӯро ба нокаут рой мекунам. а ту, Алекс? бале, ма барои муҳориба дар ММА омодаам. бисёриҳо гӯштинги маро баҳо намедиҳанд, аммо ман ба шумо исбот мекунам ки ман ҷангвари ҳаматарафаам. ташаккур ки омадем. акнун муҳорибаи рӯбарӯ.